агентии назорати давлатии молиявӣ ва мубориза бо коррупсия ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи 13 май соли 2024 аз ошкор шудани як ҳолати гирифтани пора аз тарафи корманди комиссариати ҳарбии ноҳияи Темурмалик дар ҷанубу шарқи ҷумҳурӣ хабар дод. бино ба гузориши маркази матбуоти агентӣ, Асомиддинов А аз 27 сентябри соли 2021 то ин ҷониб дар вазифаи сардори зершӯъбаи қайди афсарони эҳтиётии комиссариати ҳарбии ноҳияи Темурмалик кору фаъолият карда, дар давраи фаъолияти корияш даст ба ҷиноят задааст. Агентӣ дар шарҳи парванда мегӯяд, чунончи миёнаи моҳи августи соли 2023 дар ноҳияи Темурмалик Асомиддинов ба сокини ин ноҳия шаҳрванд А вохӯрда огоҳ гардид, ки писари ӯ нияти гузаштани хизмати ҳарбӣ дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ ё хизмати алтернативиро дорад. Асомиддинов ҳолати мазкурро барои гирифтани маблағи пулӣ мусоид ҳисобида, бо сӯистифодаи мақоми хизматӣ барои дар ҳайати захираҳои сафарбарӣ гузаштани хизмати ҳарбӣ аз ҷониби НФ аз падари охирин А маблағи 12 000 сомонӣ талаб намуда, моҳи августи соли 2023 дар ду ҳолат аз А маблағи зикршударо гирифт. худи Асомиддин ё наздиконаш барои шарҳи қаъида дастрас нестанд. вобаста ба ҳолати мазкур нисбат ба Асомиддинов бар асоси қисми 1 моддаи 319 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо иттиҳоми сӯистифода аз ҳокимият ё мақоми хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, баъди тафтиши пешакӣ бо тасдиқи фикри айбдоркунӣ барои баррасӣ ба додгоҳ супорида шудааст. ба Асомиддинов бар асоси ин банди қонун ҳамчун ҷазо ҷаримаи ҳангов ба маблағи аз 250 то 912 нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё то 5 соли зиндон таҳдид мекунад. Комиссариатҳои ҳарбӣ яке аз ниҳодҳои давлатии аз ҳама фасодзада дар Тоҷикистон ба шумор мераванд. дар ҳар мавсими давати баҳорӣ ё тирамоҳӣ чандин корманди комиссариати ҳарбӣ барои гирифтани пора ба даст меафтанд. дар ин шабу рӯзи мавсими баҳории дават ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон идома дорад. ин мавсим аз 1 апрел оғоз ёфта то 31 май давом хоҳад кард.